برای فهمیدنشون کی دخترن یا اینکه دختر نیستن. نه که برادرها حوزی سراستی من نشین، حوزی من شما را نگفتم که چگونه این تشخیص گذرانده می شود. ده چلی قطعی هر سال هزار تا کودکای در از سنی سالی нарх вобастаи айнамуди ҳамун кӯдак ҳамун духтар ва аз 12-13 то 18 солара одамои боёда мефурӯшанд. Остановитесь! Обардори канал дар шумо тавсия метавонам ки бисёрам дар канали ман монандӣ дора, яъне ки видеоҳои интересни, хабарҳои интересни, фактҳои интересни аз тамоми гӯшаи ҷаҳон метавонед ки дар ҳамин канал бинед. Ссилкаи канал бардора дар подсказкаи видео ва дар описанияи видео ҳастад. Бигзарен обуна шавед ва роҳат кунед. ҳоло мо дар мавзӯе суҳбат мекунем ки аз аввали пайдоиши инсоният то имрӯз аз рух додани ин ҳодиса ҳама дар ҳарос аст. таърихи овозаи охири дунё аз асри 7 пеш аз милод сар мешавад. агар шумо фикр кунед ки ба ин овозаи охири дунё тамом шуд, хато мекунед. ба сайёраи замин астероиди Апофис меафтад. имрӯз мо тасмим гирифтем ки дар бораи таърихи футбол каме ҳам бошад ба шумо маълумоти мухтасар диҳем. ҳамада салом алайкум бародаро, хуш омадем ба канали SM Шарипов ва бо шумо ҳастам ман чунар вақта Муҳаммад Шарипов. имрӯз гап мезанем дар бораи як чанд расму оини баъзе кишварҳое ки мозги шуморо мешкананд. рафтем. ссилкае ки дар комментарияи видео закрепит кардаги бародаро барои дастгирӣ кардани канали муай ва агар ки шумо бихоҳед ки дар бурди ҷанговару бозингаро сумкор кунед, албатта ки агар шумо хуб бифаҳмед варзиша ва угадат карда битонед ки кадом ҷанговар ё кадом бозингар дар бои пешистодаш ғолиб мебирояд, метавонед дар бурди ӯ сумкор кунед. ссилка дар комментария закрепит кардаги ва фаромӯш накунед агар якум бор регистратсия кардани бошен, метавонед ба промокод бонус ба даст биёред. ва видеое ки YouTube иҷозат намета аз сабаби жёстки будан ё ин ки ягон бошим видеое ки дар ҳар ҷо намеёвиша дар Telegram канали май бардоро, бо ма Telegram канал дорам, ссилкаш дар описанияи видео ҳаст. я чой бихӯрем бардоро, пеш аз сар кардан мегам ки чоя бизан шоҳ писар ташнагит бешкана. басай. фурӯхтани духтари духтаро дар чӣ хеле гуфтам духтари короче фурӯхтани бегуноҳии духтаро дар Камбоҷа ба сабабе ки аз 4-3 ҳиссаи и кишвар қашоқан. Камбоҷа дар кишварҳои Азия яке аз қашоқтарину ба ҳисоб меравад. ҳамин сабабае ки ба ҳамин хеле рафторои баъд оварда расондагие. ҳар сол ҳазорто кӯдакои аз синни соли 12-13 то 18 солара одамои боёда мефурӯшанд. Остановитесь! бале бародаро, ин хеле ғамгинкунанда ба ғарзаи оне ки даҳшатнок метавад. ман намедонам бародаро ки то кадом дараҷа қашохӣ метавона одама ба ҳамин роҳ бирасона ки ҳамин хекна хаяк нигоҳ карде ку то ақл дорӣ ку гирда окружешта нигоҳ карде ки масалан аму странаити қашохай мисол наметавонӣ карда го хай аз оне ки мози шумо мумкин баъзе одамо мумкин ба гап ман розӣ нашава бигӯяд ки фарзанда худо мета майли охир не ки ту контрол карда метавонӣ ку вақте ки дидӣ ки мисол атрофитам қашохай аз оне ки ӯ духтара ту ба дунё миёрӣ ӯ дар синни 13 солагиш мефурӯшиш кӯдаки бечора охай накунамра намешавад чикамша сер карда наметавонӣ накунаш. мардое ки дар худи ҳамин Камбоҷа зиндагӣ мекунанд мисол ҳар ҷои қашоқан бо дораку багатиё дар ҳамон мефурӯшанд ва дар туристҳои хориҷа. ва албатта ки ба фикрам ки аллакай шумо фаҳмидед иёра кӣ мефурӯша. падару модарои худшон, хештаборашон ки мисол агар дар нигоҳи хештаборашон боша акҳои худшон ва нархи ё аз 800 то 4000 доллар. нарх вобастаи айнамуди ҳамун кӯдак ҳамун духтар ва аз кисаи харидор. политикаи Индонезия нисбати духтарон, яъне ки духтароне ки духтар ҳастанд. дар Индонезия духтарои 18 сола 20 солаеро ки ба хизмати политсияу ё ин ки вайни дохил мешаванд маҷбуршон мекунанд ки тест биспоранд то ки ӯ духтаранд ё ин ки нодухтар. бисёриҳо фикр кунанд ки хайчи гап не тест мегузаштанд. мисол ҳози дар бисёр ҷоҳо духтарро аз ташхис мегзаронанд барои фаҳмиданшон ки духтаранд ё ин ки духтар нестанд. не ки бародаро ҳози сарости ман нашен, ҳози ман шуморо нагуфтам ки чигуна и ташхис гузаронда мешавад. ман фикр мекунам бародаро мебахшед мара барое ки ман хеле фикр кардам ира дига хеле фаҳмонда намешавад, танҳо ҳама хеле мегӯша да чили қатъӣ. Пиздец. и бародаро ягон чӣ хел бугума ки ягон изврашони чизи аму одамо нестае ки мисол шумо фикр кунед ки хаям командир худш изврашон яй мехеза ҳамин кора мекунад барои
хидш не бародаро политика уҷа ам хеле ман фикр мекунам аму изврашонию аяму хиди политика саршидагиада ва сабаби ин намуд рафтори пасзанонаи рафтори мисол унизид кардани духтарора хиди намояндаҳои армия дар ин мегӯянд ки мо бояд ки дилмон пур боша ки ягон одаме ки дар армия ворид мешава ба корҳои нодуруст заниматся кардагӣ набоша ва яъне ки пеш аз никоҳ хоб хез кардагӣ набошанд. гарчанде ки ин кор дар баъзе ҷоҳо ғайриоддӣ метавад не ки барои халқи мусулмон оддия яъне ки чӣ ҷодугариро дар арабистон яъне ки айрӯи қонун преступление ҳисоб мекунанд ғайриқонунӣ мисол дар қонун ҳаста ки мисол ҷодугара қабидан чӣ хеле ҳамаи мо шумо медонед мисол ҷодугар мувофиқи қонуни диниям мувофиқи қонуни шариатам гунаҳгор мисол метавонанд ки по закону ӯро наказат кунанд. ва соли 2009 як махсус подразделение кушода мешавад барои муҳориба бо ҷодугаро. мақсади ё чӣ буд? ҷустуҷӯ кардан, кофтан ва халқа огоҳ кардан аз зарари ё ва ӯро безарар гардонидан то ки зараршон халқа нарасад. ин кор дигар кишварҳода бисёртар маъқул нашид ки бисёр ҷодугароеро ки ҳамаи подразделение меқапа туристо буданд ай африкаву ва як маълумоти дига ҳастае ки ҳамин хотир ин закона дига ҷо на он қадар хуб қабул мекунанд. дар арабистон мақсад ба ғайр аз ислом дигар дина чӣ кардан ин запрещено ай чӣ хеле хай мисол ай ҳиндустон бираванд дар ягон ҳайкал пайкал чақачони сӯса ӯро ҳамаша дар ҳамун гурӯҳи ҷодугаро пеш мекунанд. хирамо ҳамчун бардел дар ҳиндустон ма дар видеои пешина дар ин бора гап задагим бо баъзе бародаро нависонданд ки соз ҳамиҷаро нафаҳмидан яъне ки ма мулоим када осон када суда када нагуфта бошам мумкин яъне ки бародаро махсус хирамо ҳастад дар ҳиндустон ки дар оҷа ҳамин духтарои на он қадар хуб ҷойгирай ва барои чӣ андариҷа хитон мефаҳмед ира оддӣ када гуфтани ман шарт нест уда мефаҳмад деги худаш мефаҳмад мисол чӣ хеле ки ҳози нисбати алоқаи ҷинсӣ нисбати фоҳишаҳо дигар чиз чӣ хеле мисол отношенияи одамо дар ҳиндустон солҳои пеш хеле набуд чӣ хеле ки ман дар видеои пешина гуфтам ин барои ӯ як искусство ворид буд ҳамин хотир мешава камасутрара менависанду ҳамин хотир мешава ки барои хекоро махсус храм месозад вобщем дар оҷа храм фақат барои худоашон нестае ӯра ай ҳама чизое ки алоқаи ҷинсиро метавонад хотиррасон кунад дар ҳиндустон ёфта мешавад ягон таи ӯ баробар намешавад ба храмое ки метавонад дар бораи алоқаи ҷинсӣ гап занад. касе ки мисол мехоҳад ҳамихе храморо бина и дар каҷурахвай дар як шаҳраки штати мадхя-прадеш ин храмо сохтагӣ буданд миёни солҳои 950 ба 1050 дар вақти сарварӣ кардани династияи Чандела. Аз 85 конструксияе ки мисол сохтагӣ буданд ҳамихе храмо ҳозир танҳо 22таш ҳаст. Дар деворҳои и вобщем ин ҳамихе суратҳо метавонем бинем бародаро дар девори храм ва даҳшатииш дар чие ки ҳамун расмое ки мисол алоқаи ҷинсиро нишон мета на дар ҳама ҳолаташ дик ҳастанд ва бо дар баъзе ҳолатош ҳайвоно ҳам ҳастае. Ну нахер. Отец. ҳамон хай бародаро фикри ақидатона дар комментария печат кунен ва видеои нава интизор бошен то видеоҳои оянда. ва бародаро мегзарем ба конкурс. Пеша информатсияро дар бораи конкурс гуфтанд ки ҳар кас ҳар чӣ менависад бародаро ин конкурс ихтиёрия. Мисол дар канали мо чун ҳар вақта видео рафтаеста ва параллелна конкурс рафтаеста. Касе ки ҷаланка дора хоҳиш дора метавона иштирок кунад дар конкурс. Касе ки намехоҳад метавона иштирок накунад. Касе ки иштирок мекунад интизор мешава аканчани конкурс, яъне ки покиза мо билетҳоро буд кардем баъд розигириш сар мешавад ва бародаро пеш аз билета харидан як решение конкретни дабиен ки мақсад ҳамон қадар ғайрати дорӣ ки 590 рубла мақсад рисковат кунӣ. Барои чӣ гуфтесам ай гапа ки билет возврат намешавад. Мисол конкурс агар дарозам бикаша калтам бикаша фарқ надора, билет возврат намешавад, яъне ки билета харида интизор мешай охири билетҳоро мо буд кардем розигириша сар мекунем. Иш муҳим ай бародаро. Нархи билет 590 рубла. Як одам чанд билете ки мехоҳад метавона бихара. Дар конкурс чӣ иштирок мекунанд? Mercedes Sechka, як Opel Astra F Sedan, як Daewoo Lanos, як квадрокоптер Phantom C Professional, 10 телефони
телефони Samsung Galaxy A50 3000 билет ҳай, як билет 590 рубл меса. Як одам метавона ки чанд таи фораша бихара, фарқ надора. тарзи иштирок кардан яъне харидани билет чӣ гуна е? номерое ки дар рӯи экран дестен номерои карта Сбербанк. шумо чанд билете ки мехоҳем бихарен ҳисоб мекунен, обши сумаш мисол 1 та харидани бошен 590 рубл, мисол 10 та харидани бошен ҳисоб мекунам хе чанд обши суми билетотона дар ҳами карта мегзаронен. чекша скриншот яъне ки сурат мегирен, номерои телефоне ки дестен дора Telegram, WhatsApp. сума гузарондани суми билета чекша дар ҳамин номер роӣ мекунен. баъди чека роӣ кардан дар поёнаш менависен ки билет ба номи кӣ бояд оформид шавад, ному фамилияи ҳамон одам ва рақами телефонтон. ай ӯ тараф билета шумо да метан, яъне ки дар билет нависондаган ному фамилияи шумо, рақами телефонтон ва номери билеттон. шумо интизор мешен буд кардани билетора ва тамом шумо иштирокчии конкурсен. вақти билето погиза буд шид, конкурсара зиграт мекунем. дар насибтон боша соҳиби ягон таи ҳами призо мешин. инам хе бардоро ва як чиз дига бардоро, вақте ки шумо чек роӣ мекунен мумкине ки шумо да дертар ҷавобатан барое ки мисол одаме ки билет менависа рӯзона ӯам блогера, съёмка дора, як кори зиндагиш як чиз дигаша дора, мумкине ки дертар ҷавобша бигардона. шумо да алахон нашен, ташвиш накашен, бе ягон чи думбадум занговатш накунен. чека роӣ карде, ному фамилията роӣ карде, интизорша ҳатман рақами билета да ту мета. видеои нав интизор мешем. ҳамада хайр то видеоҳои оянда.